салом алейкум. алейкум салом. Ака дар пахши мустақим ҳастем? бале, бифармоед. бо ки мо ростӣ ҳамин барномаи шуморо бисёр гӯш кардем, бисёр гапҳои хуб, бисёр андешаҳои хуб гуфтанд, лекин мо ҳамчун як ҷавон, масалан ҳамчун як одам, ҳамчун як муҳоҷири меҳнатӣ, масалан ки ман дар шаҳри Саранск қарор дорам, бисёр бар ҳамин андешаҳои шумо зид ҳастам, мухолиф ҳастам. зеро ки масалан имрӯз ман ҳолати кунунии муҳоҷири тоҷика мебинам, зеро ки ман имрӯз воқеан мебинам ки муҳоҷири тоҷик дар кадом вазъияти мушкил дучор аст, дар кадом вазъият қарор дорад. имрӯз шумо гап мезанед ки бояд мо инқилоб кунем, имрӯз шумо гап мезанед ки бояд мо бар зидди Раҳмонов бироем, шумо имрӯз гап мезанед ки бояд мо Раҳмонов аз режимша аз даст бигирем, бояд мо инқилоб кунем, мо бояд қудрата, мо бояд ҳокимията тағйир бидем. лекин ҳадафи асосии тағйир додани қудрат, тағйир додани вазъият, аз байн бурдани Раҳмонов чи аст? барои чӣ мо ҳама ин корро мекунем? ман як ҷавоб дорам ки танҳо он саркардаҳое ки имрӯз против Раҳмонов биромадагиянд, имрӯз Раҳмоновро гунаҳгор мекунанд, як мақсад доранд ҳамаш. аз шумо саркарда, аз Муҳиддин Кабирӣ саркарда, аз Додоҷон Атолло, аз Умаралӣ Қувватов саркарда як чиз мехоҳем. ҳокимият, ҳокимият ва ҳокимият. як шумо фикри халқа намекунед. тамом, саволи маро мешунавӣ? гӯш мекунам. ман шуморо гӯш кардам то ҳамое ки мақсадтон гуфтем. Як савол барои шумо. оё талаби вазифа кардан дар сохти давлатдорӣ барои як шаҳрванди Тоҷикистон ҷиноят аст ё ки на? талаби вазифа? бале, ина ман шаҳрванди Тоҷикистон мисол мехоҳам ки идораи давлатдорӣ, дар мисол тамом, ман шуморо гӯш кардам, саволи маро ҷавоб диҳед. ман шаҳрванди Тоҷикистон мехоҳам ки фардо роҳбари кишвар бошам, мисол ё ки роҳбари як вазорат бошам. дар ҳамин ҳолат ман ҷиноят кардам. ман мехоҳам ки раиси маҷлиси олӣ бошам. пас даъвои сари чи аст? ина ман даъвои ҳокимият мекардам. пас ҷиноят аст ё ки на? даъвои ман сари ман чи аст? не, ман озӣ ман гап мезанам, бародари азиз, ман гап мезанам. даъвои ман сари ҳеҷ чиз нест. даъвои ман сари оне ҳаст ки Муҳиддин Кабирӣ замоне ки дар Тоҷикистон роҳа хато кардагин. минбари садои мардума рабт ба ҳаракати сиёсии гурӯҳи 24 дорад. нафароне ки шумо ном мегиред, онҳо ҳам як ҳаракати сиёсӣ ҳастанд, барномаи худшона доранд, метавонед ки бо таври расмӣ мактуб кунед, дар саволҳотон ҷавоб диҳам. ман хоҳиш мекунам нуқтара дуруст бигирем. гурӯҳи 24 мана шумо ман барноматон ман бар пастаяли гӯш мекунам шуморо. ман дар Москварам будам, ман дар Берлинам будам, дар Берлинам хати бачаҳотон будам. ман вазъияти шумо мехоҳем ки сабукия барои бачаҳои муҳоҷир боло кунед, на? хоб мебахшед то имрӯза гурӯҳи 24 дар Москва, дар Россия, дар Питер, дар Владикавказ, дар Германия, дар Аврупо, дар Амрико барои як муҳоҷир як антисептик додагӣ ҳастен ё ки не? як антисептик додагӣ ҳастен? бале, ман дар Саранг ҳастам. ман шумо метавонед ки мара кӯмак кунед. ин қадар муҳоҷиро муроҷиат мекунанд ки мушкилӣ дорем, шумо кӯмак карда метавонед? бале, мо бузургтарин кӯмака сабр кун. то имрӯз дар майдони сиёсати Тоҷикистон бузургтарин кӯмаке ки ҳаракати сиёсии гурӯҳи 24 ба мардуми Тоҷикистон кард, ҳатто ҳукумати Раҳмонов накард. медонӣ кадом кӯмака? чӣ кор кардем? хоб ана ҳамун масъулияте ки бояд Раҳмонов ва ҳукуматаш барои мардум мекард, то имрӯз барои мардум намегуфт. мо ягона ҳаракати сиёсии гурӯҳи 24 ба тамоми ҳамватанон ҳари роҳи ин ҳама мушкилотҳоро ёфтем ки ҳамватанони азиз, тибқи моддаи 16 сарқонуни кишвар шумо зери ҳимояи давлат қарор доред. вазифаи давлат аст шуморо хӯрондан, пӯшондан, ҷойи хоб додан ва ройгон ҷасадҳои шуморо ба Тоҷикистон бурдан. магар ин кӯмак нест?
консул гӯш ки бародар сафорати тоҷикистон на танҳо дар москва на танҳо дар россия дар тамоми давлатҳо командаи ҳукумати ман командаи ҳукумати раҳмонов нестам ман дар душанбе нестам ман дар тарафдорӣ намекунам лекин ман ҳақиқата мегӯям ки эй бародар ҳамин командаи ҳукумати раҳмонов россия бузургтарин давлати дунё аст ман дида истодам ки рӯз то рӯз вазъияти русо чӣ хештеса америка маъни надора бародари азиз вақте як кишвари русияро мушкилотша мебинӣ дарав қиёс бикунӣ ман метавонам миллион қиёс аз кишварҳои аврупоӣ барот биёрам қиёс бародар қиёс ана ту россияро ба тоҷикистон қиёс кун охир бар падари ҳамин падарнавад ки то соли 2015 ватана вайрон кардан муҳиддин кабирӣ буд қати ҳамин ҳамаслакҳои шумо будан ватана вайрон ин ҳамиқа фаҳмиш доред ин ҳамиқа дидгоҳ доред охири кортон надорум бародар шумо мардума фреб карда истодем мардума дар ҳолате ки пандемия аст барое ки мардума шумо ором кунен барои оне ки шумо мардума тавсия битен ки ҳолатҳои гигиения риоя кунен шумо ба психика ва шуури мардум бозӣ карда истодем хоб ана асли гап домадӣ ана аму ҷое ки бояд гуфта мешуд анами мардума ки мариз кард анами мардума ки мариз кард шумо дар паҳлӯи мардума рӯҳияшона баланд кунед марҳамат ман дар барои паҳлӯи мардум ҳастам рӯҳияи мардума ҳамватанон имрӯз соате расидааст ки мову шумо дар як майдон якҷоя шавем ина ҳамин бадбахтӣ мусибат мушкилот ғам дард ранҷ азоб хиёнате ки болои кулли мардуми тоҷикистон карданд порчаи замини ватана фурӯхтан ба модарҳову хоҳарҳову занҳои мо хиёнат ва таҷовуз кардан миллионҳои мову шуморо муҳоҷир кардан соате расидааст ки мо сайрои ин ҳама мушкилота бигирем оё бузургтарин рӯҳия барои мардум нест оё бузургтарин хизмат барои мардум нест имрӯз агар як нафар мехоҳад ки ду халта пиёзу ду халта картошка бита барои як рӯз ду рӯз як ҳафта хизмате ки имрӯз як ҳаракати сиёсӣ ёки як ҳизби сиёсӣ ёки як шахси мустақили сиёсӣ мехоҳад барои як мардуму як миллат анҷом бита ин хизмат солҳо бояд ки бигзара тағйироти кадрӣ тағйироти режим сохтани ҷомеаи солим дар ҳар кишваре ки ҷомеа солим шуд адолат пиёда шуд миллионҳо ва миллионҳо мардуми он кишвар сарзамини он кишвар дар амн буд зиндагии хуб мардум доштанд шумо мехоҳед ки бо 2 кило пиёзу картошка зиндагии мардума хуб кунед ин роҳи ҳал нест биёре барои мо ку то имрӯз касоне ки ҳастанд кӯмак кардан дастҳошон дард накунад оё тамом шуд мусибат мушкилот тамом шуд аз рӯзе ки ман хума мешиносам аз рӯзе ки медонам чунин гурӯҳҳои хурд ҳастанд ки ба касе кӯмак мекунанд лекин фазои сиёсати тоҷикистон иваз шуд зиндагии мардум хуб шуд боз ҳам ҳамун 30 чанд фоизи мардум қашоқ камбизоат боз ҳам ҳамун ҷасади беҷони мардум боз ҳам ҳамун муҳоҷирати дарбадар боз ҳам зани мардум таҷовуз мешавад боз ҳам хоҳари мавту муҳоҷир мешавад боз ҳам мисли ҳувайдо чандин нафарро кушта мешавад боз ҳам мисли умаро чандин нафарро ба қатл расонда мешавад лекин ҳеҷ ка аз ин ҳарф намезанад ҳеҷ ка аз ин дифоъ намекунад аммо шумо ана шумо вазифа мехоҳед қудрат мехоҳед агар ки вазифа хостан ҷиноят аст бузургтарин ҷиноят имрӯз шаҳрдори душанбе аст дар 5 соли охир 5 вазифара гузашт генерал майор звани аз куҷо омад ин ҷиноят нест